Испанчик, уйди отсюда. Пишака. Ой, мына съемка накни по. Ха, обычный по. Одамоли реклама тамошо дорад. Мерави то куҷо, куҷо, най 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 най. Рандомайзер шудестан? Дурғаки колия неф конкурса. Канали Мама блогер таҷичка бизан. Салом, салом. Ози ё ҳамаи чира ба ман наздик мешинам, бинен. Блогер таҷичка. Мама блогер таҷичка. Руқия баромад, Руқия. Не, не, Руқия не, таҷичка ҳаста. Сеюм, чорум конкурси охиронгиш навистагия ки пишак манҷия пишак чизои бибира ҳаром мекуна, агар берунаш кун. Манҷа ҳама чира хурд нул зад, агар берун дар пӯшидагонски. Ами чанд заряд дорам, ҳамира ихе искунам, мебурда боша мегӯй. Намедонам, манам заряд. Салом, хати тайёр ку, ба ма наздик меом. Оли аввал канали ҳаму занакаё. Тамошобино, ҳаматон нағзен, созен, чо карден? Дигаи мондуи Рамазон тра гуфтистам, нафешим ём баиштагӣ. И хонамон камтар бозора. Хай, салом алейкум, Умар, Ширинак, Амига, Машариф, Точ Лайф, Мавзуна, хита ишонте. Манҷа хита ишонте. Ина худом. Да больница чо кардем? Вкуснов. Мадина, салом, ҳаматон салом. Э, и устатон куҷо шуд? Видеотон ба ҳаму зур буд. О, хона дора, хонаш рафт. Акбар Шарипов, салом алейкум. Мадина, бо салом. Мустафо, салом. Ҷумаева Сабрина, созе. Дилия, умелые ручки. Мама блогер таҷричка мегире инами инсона. Амияя мама блогер таҷичка. Куб нависе мама блогер таҷичка бо. Чӣ гап айҷа? Ҳамин мама блогер таҷичка конкурс дора дар каналаш. Гап задести ку аму хча нишон тия. Аму, короче, да ҳамҷа стопи конкурс шайд. Кати бачаҷону. Фаҳмо, чӣ канала? Ҳома, анака гӯш кина, якум приз, ай поёни призотон чанд приз доре, чи яку бинависемода? Ё видео, короче, чанд приз буд? Чорта буд. Якум, дуюм, сеюм, чорум ҷо. Ҳамиш ҳами ай як то чандум ҷо ай. Фарзона, чӣ хеле созӣ? Духтари сангак. Мавзуна, салом. Аҳтамбой, салом. Шаҳром, салом. А что за конкурс? Эй, бара мира? Намедонам. Асма, шукр, ҳама соз. Кай сар шуд? Я вечно все пропускаю. Уже завтра новый конкурс, старт нового конкурса. Короче, завтра, сегодня будет видео, вы завтра узнаете. Чор ҷо, чор ҷо. Агар хато кунам, ози мама блогер таҷичка мега, чор ҷо доранд ино. Дута ҷои 500 сума ва фикрам дута ҷои 1000 сума, ҳамихе? Собрание нафси, чор ариза, чор приза, 1000 рубла, 500 рубла. Салом, приз, Шаҳло дугонаам кани? Э, Шаҳло рафта. Ё мара ёрдам намекунад, гуфт, мара аферистка гуфтестиям, гуфт. Ам хеле гуфт. Миша, салом. А кадом видео мегирен? Анами канали, анами ключдоракда як ду ҳазор суми, се, чор. Значит, ози мо чорум ҷора мегирем 500 рубл, сеюм ҷора мегирем 500 рубл, баъд дута 1000 рубла. Ана мехоҳ ай поён боло меравем. Ҳо, ҳамихе, ҳо, ҳамихе. Япа, манижа шуку нест, во время карантин кам харҷа чун приз чорҷа. Сегодня что разыгрываете? Мама блогер таджичка, бинавис, сегодня что мы разыгрываем, пожалуйста. Сейчас мама блогер таджичка, автор конкурса, вам напишет здесь. Чӣ боша подаркоҳо? Озим менависанд, апай хосият сози, мо иштирок намекунем. Химор ҳисоб мехӯра, фаҳмо, беҳтарин. Ассалому алайкум, ман ҳам иштирок намекунам. Пазанда тоҷик, чӣ кор кардести, Анур? Бо ахсиш гирифта. На, ки бо компютер чоқ кард. Бо ахсиш гирифта. Аки ҷумлаи дроз навишаиста, ки фаҳмам ручки. Ютуб авторизация. Читари конкурса, Исмоилҷон? Дар канали мама блогер таҷичка конкурс ҳамин рӯз тамом шуд. Чинак имрӯз бачаи ман 1 сола шид, меҳмон дорум, я табрикоти нағз кун. Акбар Шарипов мега: табрик минамо, айнои моам табрик, бачатон умри дароз, сиҳатӣ, саломатӣ ва хушбахтиҳо ҳамада барои буридан. Салом ай Қазоқистон ба шумо, апай Хусият. Ҷаҳон Баротова, салом алейкум. Ҳамин раҳи Қазоқистон кай ҳуй мешавад? Кумара биге, ҳами мошино дар Қазоқистон риск кардагиан, ози одамои отдельный границада ё ки метавонанд гузаранд, раванд. Ҷаҳон, ҳами ответи шуморо ман ждать дорум. Апай Хусият, ира чӣ хеле мекунӣ, мебири, як зор акира, аввалш набошӣ, охирш намефаҳмӣ. Мама блогер таҷе, салом алейкум. Хисрав, салом, табрик. Чӣ хеле ҳаромай, билет намехарӣ ку? Вкусно брод. Хай, иштирок намекунӣ, яке бирдем, подаркатона ман датиен. Модари Сумая мега: созен, апай Хосият, раҳмат, саломат бошед. Салом алейкум, Хосият, созен ҳамаказа. И Баруту Удзумаки канали чӣ ба эфирои ма ҳаматон да гуфтестам, ки эфирои ма як рӯз дар 24 соат дар канали «Вкусные рецепты от Фатимы». Фаҳмидед? «Вкусные рецепты от Фатимы» ҳамхали канал ҳастай, ҳамҷа дроя, 24 соат ман эфир дорам. Ози ман 24 на 7 карантин гуфта, 24 на 7 мо чӣ кардистем? Эфир шавам то сари хиракам гав мезанем, так что дроем. Конкурс тамом шуда, пай хусият, неждат дорум. Ина ки ози ина настройка кардиста, чӣ кор кардиста? Рӯз кардагӣ, рӯз кардагӣ, чӣ рӯз кардагӣ? Мавзӣ Қурани. Сафия, салом алейкум. Зарина Зарипова, салом. Моҳтов, салом. Апа, меҳмонӣ навом. Хуш омадед, Абу Муслим. Куҷо шид меҳмон? Меҳмон қайшмо гуфте, биромад, рафт. Дига видеомам намон, гуфт, анде намемонад омадани очаи ман Қазоқистон. Қиморай, ин қимор ҳисоб намешавад, камкамам боша, манам хондагиам. Акбар, раду барқ часпе, часпидеста, эфир часпид. Телевизора киштан дар кор, майли, временно бикш, бугу 20 минут телевизора бикш, смарт твра бугу 5 минут бикш, айбура зиндагитон гавзане меҳмонора. Салом, ҳоз дар канали меҳмонатон очатон дидам, компютери савормени бидиам, садсола шавам. Шоира гуфти нестум, бо омади срочно. Вассалому алейкум. Часпида, ман биромадан. Ай 80 кас, 39. Озбе телевизора бикш. Не, ҳамҷа меқапа, ку ӯ чӣ дахл дошта? Ай ман часпидеста ку, ё гуфтисиям, ки часпид, часпид. Ҳози 5 минут мега, барои интернет омадем. Не, ҳози амирата дар овӣ кун. Меҳмоно мега, мо барои интернет омадаем, агарем барои чи? Ҳамин дар овӣ кунем, ма як минут гав занам. Дартона кушое? Бонака интернета дар мо куштӣ. Соз шид, соз. Э, инами ҳози мо эфира тамом кунем, телевизортона гирон мекунем. Просто о 10 минут та 20 минута ами и шох кардиста компютерош. Беҳтар шуда? Ай ма ина дига начаспидиста. Ютуб ба ҳазор метр программое ки мо бояд бидроем, он нашида. Соз шид мегӯям. Хай, дари мара сахт пушт фармон. Апа, сараш кун, меҳмоно меояд, шом мешавад. Чӣ кор кунам? Ман худо гуфтам, сараш кун, бурам. Нашидеста. Комментарий. Ютубе. Апаячки, аҷобита, респект шумода. Фаришта, салому алейкум. Медонед чи, ва барои ки ҳами ҳаво безеб боша, интернет моам хамеша. Ҳози 10 минут пеш ҳам бороне зад, эфир кайса будум ку, гуфтум туна. Пухтупазҳои гуногун, салому алейкум. Ютуб. Так, Uncle Grove. Ама ки боша я Uncle Grove? Ку? Боша? Иш чи ку? 82 нафар шидем. Дар тоҷик киштагиаё ҳамара киштум, ки анда ами бозиам ёша. Э вое, мама, инҷа бишина, ки мешава пештар. Мерави ту куҷо? Оштона кадем, ба мурғиё биётона доден. Ҳо, ҳамҷа қалаврӣ кадан то авқотхӯрии мара. Го. Э, ҳамун кадомеш мекади, ай ҳамун бикӯ. Наштиса ина. Интернет. Сета қати дромасона, ягон чи нашисуда. Интернет. Ина чорумгиш иш чи? Интернет баъд чанд минут гиром меша? Ай, ма як шава неки. Вах, 12 ҳам не? Не. 00 не? Не, яги нол як. Яги ровно рамне бо. Бача. Ма як нулак ҳами хезура ки. А интернет чун Салом. табане ки зура. Интернет нест, интернет ҳам Иш- иш чӣ хабезеба гуфтам? ина. На, иш бо ким чи гусуда намеша. Ягон кор кун. Ҳо, Дилором. Иждаш тума. Мама блогер, куҷо шудӣ? Бонои пурҳунар, салом алейкум. Ҳа, шида. Уску дуруғакча биҷиқем. И дуруғакчи шай нашид, бо пага. Э, не, ҳамин рӯз бояд шаваи. Намеша. Намеша? Меша, меша. Хаб кне, чашм накне, ки ӯз намешава. Русска комментарий. Хаб кне, оли биёвем, фаҳмонем якбора баҳо биё. То брояти дигара баро. Ҳуснбону, салом алейкум. Подписчикози шумо дар инҷа 81 нафаре. Бо як бор дига мегӯм, эфирҳои мо дар ин канал намешавад, барои конкурс шуда. Эфирҳои мо дар канали «Вкусные рецепты от Фатимы» 24 соат дар 7 рӯз. Гуфтес, чанд комментарий дореҷа? 200-ай, 300-ай, намедонам, ҳозир соҳиби конкурс куҷо шид. Борон боридестай, ҳо, ҳо, начаспидестай. Басир, салом. Бебоишта бисанҷ. Э, боя, и меҳмонро овозошонам. Э, ҳамқа бисёр хӯрдаем, ки як як бора дига ҷимбида намефорада. Поехали отдыхать. Ҷиқидум, поехали. Дафша намеша ишна. Не, амушака, аму чизе Охина. шида намеша. То сада рафт часп да, ина нигоҳ кина ҳа. Несколько минут. Несколько минут дошт, то мехата ғамша хӯрдӣ. Так, их сабжига остался кармот. Бе, оли я бориш бидроя. Хай, ҳозир як кор. Раҳмат. Э, раскрутка мода дар кор нест. Интернеттон часпидеста. Ҳо, боронай, барои ами. Афҷон, ҳеч қариб омаден ша Фотимара, ҳо, қариб. Иш че бо? Ишам. 200 шидем, апа Хузия, шумо фақат меҳмон дорен, ҳо, фақат меҳмон дорен. Меҳмонои ма корона нафаҳманд, ина ануш яташ. Ма коронавирус нестам. Хая, ки ай берун овардӣ. Ма ҳеч силфаем, тамом. Ай, я мурдан буда. Ҳама Первые мембре. признаки. Фарқиш як рӯз пеш, як рӯз ақиб. Бумашка, салом алейкум. Чиха номи зур, Бумашка 22. Кани бумашка? Э, ма дадаҷа. Ҳолям то хӯрдеста. Ина. Может, заново? Я бикшиш? Ина X. Анакайса. Ина go. Ина загрузить. И другакия подписчику. Другакия подписчику. Як бори дигар мегӯям. Кадоми бурумад қарнак. 100% рафт кун. Ох, ина бояд нишон тиё. Хай, подождём. Ана иш. Иш че? YouTube random comment picker. Picker да. Чӣ load comments кунӣ? Load comments. Иш англисӣ. Биё, бачае ҳастам, ҷамъ кунем компютер ханаи бахасет. Рост. Ай, блогер таджичка и ай мама блогер, ҳо, ай мама блогер. Чӣ гап шуд, мечаспа? Барои ки интернет паразит да амирӯз Why do you раъду барқ қайда берун боронай. Video page. Гуфтум, ки борон шава, ҳам Ина хеле ина мешавад. загрузка рафт и программаша. Хай, якча ки 10 бора 10-таша мекунӣ, намешавад. Ина, ина, ина закрыть. Ҳо, якча Ина. бикун. Биё, закрыть. Ина, ира айсар на бо обновить мерем ина. Дига хуй намешавам. Ҳамра. Шарафандиём. Ина вставить. Go. Даже ина ҳуй намекунад. Ой ка. Салом, апаҷон, ранги мавзуна ба чилкотон выбрать кунед. Охи, конкурси ман нест, ай духтаро вай ӯ давр зада када буд, кати дигаро ҷамъ шуда. Мадам харем. Апа Фирӯза, влоготонро наёфтам, либосҳои Манижаро нишон метиҳам. Гуфте дирӯза. Либосҳои Манижа? А, ҳамин рӯз мепартом. Ма. Ку бе ҳамин чанд минут вақта мегирам? 3 минута бигира, ждать мекунем. Вот несколько. Бира формат. Апа шӯра ғамша наха, апай хосият да харидем, На, идаш шумо да раза. мети. И айма неста, нуша. Айма наунҷада. Ҳамин рӯз бугу чӣ корш кардам? Ахча ба шарофати Анушҷон. Чима ма? Пазанда Чима ма? Таҷик мон аввал ма да харан, оли ма да харидан, шумо монде. Расул, бо салом. Пага чор тароитоне. Чидарои ки ба ту Э, вой, бюда танайта вазбини мамону ки. Ҳамон суалкарам нест, ҷаволи ҳамон чиз кун нахуд. Абаҷон, ин вай давр када буд ку чихе? Нашдест, то хурда бояд иҷа бурора, ки кадом комментарияро выбирать мекунад. Ануш зур гап мезанам, мусулманка ба чилком выбор карда, чилком выбор карда мешавад. Ина 3 минут гуфти, 4 минут чиқама? 4 минут чор бизлай. Салом, дӯстон, созе. Нирам чо тақсиш гирифт шуда. Охи, интернет. Бале. Чӣ кор кунем? Бора. Ҳо, фақат ҳой буге, дар давом дар дастам мераса. Кухня созе, назе. Чӣ кор кунем, подписчико? Ягон соат пас бо. Не, саҳар компютер ту шудам, ҳами ягон соат пас бо магарим кунем. Як шав бигам ҳо. 11 шаба. Як шава. Апа, ай амиран мондем, бояд сахт меқапиден. Таҷмама фардо кунитон. Фардо ҳам ҳамихе борон бора, ана михе мешава. Во, 3000 уже подписчик кадаи мама блоги. Так ҷиной сеге. 2970. Сита дига. Самсон, конкурс шашед ё бо компютер? Канали ма бидрои. Ин ҳами ҷо бояд апай хоса зара тел мемра, оз дида наметавонам эфир шуморо сохранить мекунам, сохранить, сохранить. Як соат пас мешава? Як ҳафта пас? Не, як ҳафта намемонем дига. Не, ирам. Ҳамун соҳиби конкурс гиҷода. 11:20. Як шавда. Ҷа чӣ гапа, кани фаҳмоне, конкурс тамом шид, ман бирдум, ура! Ки брид, мадам биёй ку, бугу кия. Манҷа наметова шу када э ай киҷо. Дар карантин ҳама зангиров ба ҷо шидиян дар Россия дар дигар ҷо. Ина чи? Не, просто видео ютуб медроя, ини программа да. Давлат, салом. Хай, мести соати як кунем. Табрик, як шавда 100%. Мо да як меша, шумо россиянсо да 11 меша мешава. Оли бесте соҳиби конкурс ку чӣ мега ку? Хубаш абети. Не, абети пабети не, намешава, интернет безеба айда бадтар мешава. Шавда бо осонтар мешава. Шавда чӣ мега, подписчико, салом, мешава. Вай соҳиби конкурс кани худаш? Вай да дар куҷо зиндагӣ мекунад? Вай да соати 3 шав нашава бо. Ба записа тамошо кунам. Ба призоша батиям. Записи эфирта тамошо кунам, ба призоро бара битиям. Ина бинем, хамха кӯшиш кардем, наштиса. Вах, мо ба айни ҳол соат 1:20 записа тамошо мекунем да бону. Кадом шаб? Ҳамин шаб. Телефонотона будильник дамонед, соати 1 шаб мо бедорем. Ай ҳама да саҳарӣ ман иштирок карда нестум, конкурсҳоро мешава гуфтестам. Мода қариб 12 шамсин, раҳмат, акаҷон. Фаромаз будагӣ. Э, фар. Редка фаромаз будагӣ. Автомобиль, телеграм, рулетка заданий. Вот так, да, мне пришло. Соати 1 шаб кунем. Вой, апай хӯша, чӣ ба ҳозиро видео намекунем, кӯдакотон ёд мекунам. Канали Таҷмама шоу будрӯе, ҳар рӯз видеои кӯдакома партофтестам. Просто ман уже се канал дорум, подписчикои сиз парида парида. Соати соҳиби канал ба Туркия, апай Хосият Тюменам. Соати соҳиби канал ба ТҶК ҳай. А, соати 1 мешава, шуш ҷанг наша бо бамедимо. Чӣ гап шуд, мо қафо мондум? Не, хубуш пеши як банк шинен, ҷуда вайфай. Яке банкҳои дар Душанбе надошта боша вайфай. Ҷа Усмон, салом. И мама соаташ ини ТҶК ки таҷ мама. Эй падару хаданалат, чӣ қадер. Соҳиби конкурс конкурсда саҳар мешавад. Салом, ҷон, соҳиби, ман хабар надоштум ай конкурс. Чӣ кор кунам? Як дақиқа мекунем, тамом, ҳам қаришӣ надорем. О, соҳиби конкурс наменависеста. Соҳиби конкурс ахи нависе, ки бомода будам, нест. Неве Ага, чӣ обед. мебир? Не, Обед обед не, вообще. Ануш. Як дақиқа дам. Ҳами шаба ама хеле чиз қачак ба Streamlabs намешам. Карантин кушода наша, мурдем аз иқра. Канал таҷмама шол дрез нашаве. Эфирои мадроe, вкусные рецепты от Фатимы. Так, выбрать. Чӣ кор кунем, мама блогер? Ира бинен. Борони сахтай барои наимтар шида. Тари. Мариям, салом алейкум. Биёен меҳмони охи. Ин конкурс кай буд? Подписчикои нами кулуча диде? Анами канали мама блогер таҷриш кадай конкурс дар канали ҳами метонед, оли вақт аст то шох кардани эфира дроe, подписаться кунед. Ябора 3000 руш кунед, ба мефаҳмед конкурси кияй. Мо ба карантин адо шудаги, ҳал кунен ака ягон роҳ қатъӣ. Очама хоб бурд, чи конкурси пулбрак, э апаҷон, чи ка конкурс мегӯен, чӣ нафаҳмидам ман. Э, намедонам, амҷа зиндагӣ буда омадак. Ҷавоб метимора, чӣ бугум, Ғафур, соҳиби конкурс. Ҳо, соҳиби конкурс, ҷавоб де. Салом, Парӣ. Чӣ нестениқа? Шоира, бачаҳото назан, шукр на. Саша, салом. Чӣ кунем, соҳиби конкурс? Соати 1 кунем, бедорен? Соати 1 интернет чим чӣ хеле мешуда? Ай манева, ай ту чӣ хеле мешава соати 1? Хоҷи чӣ? Хоҷибоева. Дар ҷое ки зиндагӣ мекунад, мактаб дорад. Э, ха, чо кунам, ту газан? Интернет соати 1 чӣ хел? Охи, Ду телефон ба ин хуай шидеста гӯя кушаншона. Ду телефон ҳуя кия бикшен, Фаромарз. Охи, заблокировать чон курамнали? Заблокировать чон кадоме ҳуяй телефоншон? Камтар дубе помароз кунем. Як бор фаҳмоне, хосия чӣ хеле бозӣ мекунӣ дар ин конкурс. И конкурса инами мама блогер таҷришка карда, дар каналш подписаться мекунем, видео конкурсиш да комментария мемоне, шаш каса подписаться мекарде бояд. Шуд? Ба ин англиси программаш қати шуду? Ина Шохина Хоҷибоева. Чо кунам айра? О, ҳамин якум видеоро дурғакӣ гирифтем. А, Шохина. Нависта, дар ҷое ки А, зиндагӣ мешава. мекунад. Ха, ин ира ёфта ки чун? Ха, биё, мешава, мекунем, Ира шида. шарташ чӣ хеле буд? Дирам бояд подписаться ба чӣ? Намешава дида. Ини маҳкама Шохина. А, шида, годамо шид. Муслим, салом алейкум. Ҳозир бесен, ануш мода хушрӯ мефаҳмонад. Бону Фаҳмиде? ҳунар, аз шиносоӣ бисёр шодам, очаҷон. Мариям, раҳмати Видео. калон. Гӯш кунем, подписчико, бонуи пурҳунар и блогера ирам. Давай, чӣ кор кардан дар кор, чӣ чӣ фаҳмон? Бе, бе. Сути раҳмат Иёли барои як спонсори еврову мо. 20 сент. Муслим, давай. Спонсор Бе, мо ки ми буда? тофтеста. Ина ини би канала. Мама блогер. Таҷичка. Ку соҳибиш ҳаста? Кадом видео бугу, выбрать кунӣ? Видеоша будро, мегум кадом видео. Конкурс ҳам хеле чим хеле видео. Ана бачак. Якум навистага? конкурси мо, марҳамат, иштирок кунед. Бозӣ уже ҷаҳон баротова сар шудага, ин бояд ки дар шаш кас подписаться мекардед. Во, ирам бояд шаш кас боша. Ин оз нишонте, уҷа да вайшайку чиз. На описание да. А, бифаҳмонам ёша. На спонсорҳои Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Хуш видеоша омадед стоп ба дадиқем. канали мо. Хуш бошӣ. Мо гуфтан гира. Хай, бугӯ, айтануз. Спонсорҳои Кам-кам канали хитрай мега- мама Бе, блогер ма буҷум. Таҷичка. Я одами 80 килора. Э, вое. Так что сараш кунем ина. Конкурс дар канали мама блогер Таҷичка, видео якум конкурси мо, марҳамат, иштирок кунед. Призои конкурс 2000 рубли, дутаи дига 500 рубли. Спонсорҳои конкурс ина як, ду, се, чор, панҷ, шашта канал буда. Номои канал номаълум. Факоам яктаи медорем. Рамнали мега, дар компютер ҳеҷ наметава, шумо чӣ нишон додисте? Ихе қапен. Чӣ хе қапен? Света кушем. Ку света бикус. Рафарма. Ихе чӣ? Без спонсор. Фармош, телевизора кушо ки, нафасам гирифт. Ами як спонсорош бугӯ. Мамадина. Ягон чи дида намешава. Апа, хусад вазифатон вазим дай, ба худо. Ҳозир амха дида мешава ягон чи? Хира шид, оли бибинем. Ва шумо дидесте ами каналоро, ами чӣ навистагиай? Эна десте, чӣ навистагиай? Амира, мара биге. Качество видео ра настройкаи ту бигире, 370 70 720 кине нохи. Рамнел мега хира. Ох, качествоаш паста. Фармош васта уска хадуна. Ҳо, вазн доско. Буз Боз балай. мебинем, мебинем, меша, ҳо, не, ҳо, не, чӣ кор кунем, хадиё? Хуб, бе шашта спонсор номош нест. Як, ду, се, чор, панҷ, шаш. Ман аз ёд медонам шон. А, Чо номошон нест. Номошон нест, просто як, ду, се, чор, панҷ, шаш карда. Чӣ хеле конкурсай, мо дарак надорем. Э, ами духтаро дар каналшон конкурс кардианд. Дар як канали Мама Блогер Таҷичка ами итогша гуфтан, дар ами канали шумо Мамадина кунем. буда як спонсор. Не, не, ҳеҷ намешавад. Дуюмаш. Не, пештар соз шуда буд. Биёяд ҷунбоне ха ис. Любит готовить. Ихе чи, подписчико? Шумо да ҳами това да? Раҳмати Исаин калон. шуда. Мариям. Ҳозир метова инами номо. Ай, мара чӣ ба гирон мекӣ нав сос? Наменем, ба худо, гирон. 1996. Ин нашуд, не, ба. Пухтупазҳои гуногун, ин чорум спонсор ша. Панҷумаш шаст. Ҳо, ҳо, мега. Кандагиҳай, кандагиҳай нишон наметиҳад. Чӣ мега? Кандагиҳай. Кандагиҳай нишон наметиҳад. Ман ҳеҷ надисодам, мегам, бечоро. Ихе кадом рӯшанӣ Хай, думай. светай. Намедонам охе. Ой, такнима хидуне деста. Ихе кунам. Ихе чӣ? Ягон чӣ дидесте? Надидесте, меган, хирай. Ку бихон, ку чӣ? Ҳеҷ нест, бечоро, чиро бидам? Нами Муҳаммад Абубакр дидестен? Меша, апаҷон, биги, призошам ма дароӣ кун, тамом қитағам наде. 3000 рублай, дута 500 сума, яҷо дута ҳазор сума. Меша, ҳо, созай, ана шуд. Айби интернетай. Меша, меша. Ҳам хабестим наҷим бума? Меша? Давай, яко биё фаҳмон. Короче, мардум, бо як бор дига. Ман намеҷим бидестам. Конкурси канали Мама Блогер Таҷичка. А7 ва А6-ша бикушан шай телефонот. Ду телефон гирон мега А7 кия? А7 намедонам. А6. Телефон ман нест, нест. Вай манҷа очашай, ба фикром. Фарида. Баъд гӯш кине, мардум. Конкурс дар видеои на якум конкурси мо марҳамат иштирок кунед. Ай комментариҳои ҳамин видео мо победителёро муайян Да, ту мекунем. Хай, приза гуфтем, дута ҳазор рубли, дута дига 500 рубла, чорта приз бидай. Шашта спонсор, шаш канал спонсори ҳамин конкурс бидай. Ина якум спонсор канали ма Мадина, 2500 подписчик дошта. Дуюм спонсор Таҷичка любит готовить, қариб 500 подписчик дорад. Сеюм спонсорш Пазандаи Тоҷик, қариб 800 подписчик дорад. Иш Пухтупазҳои гуногун, 1170 подписчик дорад. Мана панҷум спонсоршон Влог Супер Мама, и номаълум подписчикош. Закрыть кадаги. Баъд Муҳаммад Абубакр, 224 подписчик. Анами шаш казда бояд шумо подписаться кардагӣ боше. Ва агар рандомайзер на ини программа шуморо муайян кард, метавонед ани пулора ай канали Мама Таҷичка бигире, ба шарте ки агар ҳамаи шартҳои озмуна Ниёз иҷро нишон карда бошед. метиҳад, мо метавонем дида, ки подписаться кардагия ё не, а? Ҳа, Ҳая ура бо программа. нишон месанҷем. Биё, ха, биё. Сар кардем. Ҳозир 500 сумаро разыграть мекунем, ку кия? Так, щас. Нав шуда ку. Нагу, ки ҳозир намешавам, қаждат Хай, кардем. нав шуда. Дига историяша нақл накардим. Get your comments. Иҷада меброям? Иҷада бес. Сар кунем. Ҳо, ҳо, биё. Чорум ҷо барои 500. 500 рубл. Дуduдан. 500 рубл чанд сума? Я, Машечки 800 сума, 800 сума. Ғолиб Мая ТЖК бо комментария «уже у них есть». Анаку бояд бисанҷем. Мая ТЖК, ҳами Мая эфир мекунам, ва фикр мамуай. Мая ТЖК. Фаберлик. Ё Фаберлика чия? О, Фаберлика чизе Спонсоро ҳастанд. даётон ҳаста? Шашта канал. Майя Фаберлик. 876. Ку букове ку спонсорора. Подписчикоша. Бесте. Завидуя. Спонсорора. Ҳозир мо ёбем, май пеш нишон метавонам спонсорора. Мама таҷичка якумш буд. Ирам ба фикр 1 миллион одам да подписаться карда. О, и ҳамада подписаться кардагия. Майя, табрик. И ҳамада дунёда подписаться кардагия Майя. Барои ки то саҳара и эфир дора, қати гап мезана, взаимная подписка. Табрик, табрик. Ах, худо ёли бин. Умелые ручки. Умелые ручки. Канали Дима, подписчикои на Таҷмама шоу. Бубро, оста оста. Боной Пурунар, канали Наргиз. Спонсор. Ина, ина якум спонсор. Ой, ҷура. Оз якс. Ина влог супер мама як спонсор. Ина як Ҳами будина спонсор. ҳа, бо наге Ҳо, ка хай набудро, медонем, амия. Якта. Дуюмиш ки буд? Я мардак, мардак. Якта. Не, не, Ёфтӣ? не, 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 не. Ади ана мияй ба фикро. Не. Фуро баъди ами я мардак буд. Ина, ина. Муҳаммад Дуюмиш. Абубакр дута. Бо ки буд? Ина иҷа бо кия? Пухтапази гуногун. Гуногун. Ку пухтапази гуногуна ба қаб кунӣ. Пазанда ҳаст иҷа? Пазанда теҷик. Пазанда таҷик, таҷик. Таҷика, я? Так. Ку? Букови? О, фуро оста оста. Ина оста три Нахо. дочики. Ҳамода подписаться кардагия, е вой таҷпапа. Ина оста. Таҷичка любит готовить буд мегам. Ина таҷичка любит готовить О. сета. Сета. Еми ай мода хушрӯтар Шорум дидесам. шаб. Дидан гире дальше. Савом мегире. Таҷикук Сафия. Конкурси пагайна да ина аста Таҷикук. Кулинария дома. Сет. Мариам Теде баъди ҳафта канали ида меша эфир. Муслим спонсор. Ҳами ҳам ҳаста ичи? Не, спонсори канали худмон. Ку биёй Мамадина бо кием ҷуда? Пазанда таҷик. Пухтупазҳои гуногун. Набуд? Ина бдо. Ина бо Чорташи. чорумаш. Дутаи дигамон Мамадинаву бо кадоми? Пазанда таҷик. Мама Динара ай суратш метонем ёфта. Мешава соз. Мама Дина Фируза Аминка. Дальше, дальше. Ина мама блогер таҷич кадам кадай. Так. Мама Дина ина. Мама Мадина. Дина. Пухтупахт таҷик чия? Пазанда таҷик. Пазанда. Пазанда таҷик ҳами буд? Пазанда. Я бор Кубе бутроха. ина. Ҳафтсад. О, ҳамия. Ҳо. Короче, чорум ҷора анами Скриншот кунае ки. Як секунд. Анами дамо? Майя таҷик охин аст. Беху ҳолига. Ин анами одам брид. Муборак шава. Ки скриншот кунае номтон чӣ буд? Мама блогер таҷичка скриншот кунае мера. Ма хай эфира сохранить мекунам. Давайте. Дальше. Боя 500 Ира сомаи закрыть дигар. кунам. Ҳо, и тамом. Оз хичон скриншот мекунам. Дальше. Бо ҳами старта мечиқем. Ба фикр бо ссылка гуфтада. Бо ай сар мошад. Охай американский шумо бомба мефаҳмам. Get your Comment. YouTube comments. Иҷара бинам. Чанд ҷой Старт. дига мо дига? Аз бинҷа. Эфир Старт хира тоза нест. Худ охира Чӣ загрузка. кунам, ҳамон қадар ба зуд шуд Уже эфир. 200 комментарий шуда, 170 чанд буд, 240. Э, 200 чанд буд ман ҳамин рӯзу рӯзона табдо. Так. Ки мебра, ки мебра, ки мебра, ки, ки? Муҳаммадҷон Акрамов як қиёмат ҷумла нависта, хай ба форатон бихонед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Шумо дар ранги тобистон, мо дар ҳам хунук отопление, а якум число куштан хонаҳо хунук сер шуд борон. Шумо даъватум кард. О, оши аловӣ бушт омад. Ситора ифтор мерам хонат. Баъд а қатор намонем иштирокчӣ. Дурака каналаш. Салом Обидов, чӣ хеш моназен созен. Вот дер загрузка касуда. Ҳозир каналаш медроя, мебинем, ки дар ки подписаться ё не. Чиба ягон видео напартофта, қариб аймада бисёр подписчик дорам. Во, не, тамом шоу. Так, шаштара бикови, оста оста. Оста оста, ой, якумуш, якумуш. Ами бу Не, таҷичка не, не. любит готовить. Не, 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 боло, боло бра. Ина. Не, ина набуд. Влог супер мама якта. Якта. Ҳамина буд, таҷичка И любит. дута. Дута, ина Муҳаммад Абубакр сета. Сета. Так, ке буиҷа? Ина и Фазои чорта. гуногун чорта. Чорта. Мамадина панҷта. Мадина панҷта. Шашумш чӣ Пазандаи буд? таҷик инаҳа. Пазанда таҷик. Шашта. Шашта. Сеюм ҷо насиби Муҳаммадҷон Акрамов. А, ҳафта ки ай? Бикши ҳами телефон наздик. Бугӯи нера скриншот кина. Скриншот кне. Муҳаммадҷон Акрамов. Муҳаммадҷон Акрамов 500 рубл, скриншот кне. Ҳамаш череза. О, додум. Ҳоз кор кардесе. Нашла время. Ҳоз ба як бор дига скриншот кне, Муҳаммадҷон. Ҳа? Э, биё, ира тамом кунем. Дар шот тушки зад рафт, э? Пушт дараки ҳоз вай меояд. Тамом, кат скриншот. Ҳо, скриншот карде, аку ҳозир бо дальше 1000 сумара чӣ мекунем? 1000 сум. 1000 сума бо якта дига 1000 сума, ҳо? Дута 1000 сума. Чор ҷо буд. Ҳо, дуча кардем, дута 1000 сума дига. О, дира диде океан ду каси ура ки гирифт. Бо як бор дигар скриншотҳоро нишон. Скриншотора бине. Ман ба блогер шуд мега. Дальше дара пуша рафт. Қарузӣ. Э, трезара пуш мурду хнкида. Кияи? Во! Д чи? Д Ф Ҷ. Короче, роста ака ҳами конкурсото. Савол дода ё ки? Роста аку ҳами конкурсот. Ку будро подписаться кардага, ба бигем, мо рост буд, не ки подписаться накардӣ. Наметен. Тамом ваҷаҳуй хи. Э, пуш трезара мурду хнкида. Э, не, не, гарм. Навс. Давай бинем. Синфашидан худам. Оз мебинем, кани подписаться кардагия ё не. Спутник Кыргызстан. Ани. Қирғиза чи? Дама подписаться буда. Саркапитан. Таджичка. Да ибда. Ки? Хана. Во, 50 000 подписчик. Таджичка любит готовить. Якта. Суҳбати озод буд, набуд? И канали ма Муҳаммад подписчик Акбар, канали дута. ма. Муҳаммад Акбар дута. Дута. Пухтупазҳои гургун буд. Сета? Накадай дига даишка. Подпискора биҷа бурку. Подпискоро буҷо. Сета. Кадагия. Айна ҳа, Мамадина чорта. Пазанда чӣ хеле нафаҳмидам. Як каза, ду каза. Як, ду, се, чор, панҷ, шашта. Шашта. Оли бе? Шашта. Як, ду, се, чор, панҷ, Шаш. шаш. О, қирғиз кани ба? Ини бу. Охина, назад. Не, исинда канал гап. Чо даи каналҳо? А, и любимый каналош буда. Короче, ина влог Супермама якта, Таджичка любит готовить дута, Муҳаммад Абубакр се, пухтупазои гуногун чор, Мамадина панҷ, пазанда таҷик шаш. И номуш намедонам чӣ хел хонда Скриншот мешавад. Короче, кунед. скриншот кунед, ними бирид. Ма давам хеле я бурда будам. Ба инстаграмҳои тарио пайдо мешавам. Тамом, скриншот карде? Пеш аз скриншот аввал канали мада подписаться кунед. Ина 20 минут дол бе мекунем. Э, аке. Ина, ина, ина канал. Ина ина подписаться кунед. Ина значокиш. Супер, дальше. Дальше сбои. Айсар болмун яъне. Ҳар дафъа айсар болмун. Русӣ нестам. Биё, гӯш кун. Барабара пеш китоб бутун, хуб ге. Хуб ге. 1000 суми охирон ба фикрам, а? Сафия Софи. Якум ҷо барои 1000 рубл. Ман чӣ? Ман намебарам. Ман намебарам ягон бор. О, намебарам. Мебинем, подписаться накарда боши, намебарам. Аниқ. Шарманда вор мешагар. Орзуи ман ширнак созӣ, ҳо, дуруст мегӯда. Приз чия? 1000 суми дига охирон приз. 1000 рубл бо тоҷикӣ ҳисоб накунӣ. Подписки три дочинки да подписаться буда. Наход буда. Супермам якта, оста. Тач папа. Уна тачка любит готовить. Якта. Дета. Дута. Сета. Муҳаммад Абубакр сета. Чорта. Сухбатҳои гуногун чорта. Мамадина панҷта. Панҷта. Арзанда дам дар поён ку. Шашимиш кия? Шашимиш пазандаи пазанда. Тоҷик шашта. Якум Мадада. ҷора Сафия Софӣ ғолиб баромад, муборак шава. Скриншот Спонсорҳои кунед. Каналҳо спонсор кунед, э, скриншот кунед, охи спонсор мегӯм. Скриншот кунед, ба пула роиш кунед. Дига конкурсҳои мо дан спонсор боше, иншоалло, дига конкурсҳоро ба ҳамин ноутбукча мегузаронем. Хулоса, апай Хосият, ҳамун телефони мара натиен ягон. Хулоса, инами 189 диде, 300 подписчик кне, инами 189. Худое, ина ҳамиё гуфти, гуфти, подписаться кардян. Хе кадан. Шукрона кардем. Мая бриди, ай Уведомление киҷо наомад. Ина бриди буд, пайдо шуд. Тамошобино, пага видеои нав меброяд. Шаш канали дига дам хе подписаться кардан дар кор ва ё ҳам приз О. мондагиан. Ман Майя намедонам, бриди. оли пул мемонанд, чойникои термостифал мемонанд, чизе мемонанд. Дао Видео да конкурс меброяд, аниқ фаҳме. канали ман мешава. Ҳо, канали Ануш ҳастай. На халява дуромадагиан. Чӣ гапа? Набридам. Майя, муборак шава, 500 рубл бриди, ҳазор чанд бриди? Спонсор намедонам. Скриншот кардам. Скриншот кардагия. Эвой, чӣ ба ман набурдам, ака набридам. Подписчико, ин ҳами конкурсе, ки пага сар мешава, приз монанд шумода ё ки пул, ҳамира нависен. Ба фикр, дар вақти Барои ки коронавирус ози пул дар пул рӯй кунанд, осонтара. Дроин мадам конкурс меша, подписаться кунед. Раҳмат, духтаро. Я буриди, апай Шоира бура. Дим ки буд, бурида буд. Якум ҷо Сафия Софи, дуюм Не, ая. Ҷефчи, Майя сеюм ҷо. Ба фикрам, охираш номи мардак буд, номи ки буд, олбей? Дар куҷо нависантон? Инстаграм доре касе буридагия? Мама блогер таҷрич карда нависен. Дар куҷо нависантон? И спон вай бозии ҳамин каналай, канали ман конкурс кардагӣ нест. Конкурси мо пагаҳай. Ки бурид? Майя бурид, бо ду Ина. се каси дига. Чорум ҷо Майя ТЖК, сеюм ҷо Муҳаммадҷон Акрамов, дуюм ҷо ДФ, короче, ба англисӣ ким чи навистагай. Якум ҷо Сафия Муҳаммадҷон Софи. Акрамов. Сеюм ҷо Муҳаммадҷон Акрамов 500 рубла гирифта. Не, боланда мондага. Не, апай Хосият, чойники мада лозим нест, ҳамун телефончара натен. Шир гап нест. Подписчико, пул осонтара. Ма як бори дигар табрик, апай Хосият, пайса монем. Тамом, пайса мемонем, шаш каналай. Ва ё хайр, рости гап, камтар и конкурс, конкурси мама блогер таҷичкада камтар пул кам ҷамъ карда будам барои мехемондаган. Уҷада мо мемонем 3000, мисол, дута 2000-а, баъд ваиш ҳазор рубла. Апай Хосият, даму камти шумо ма чота маъқул нестам. Мая оста буда. Апа, дига конкурс карден, блогеро иштирок накунанд. Блогеро иштирок накунанд, хеле шарт монем. Мая панҷ дута. Аки Майя як борак 500 рубл бурда, барам ка Конкурс иштирок мо пага накунам. тамом мешавад. Не, пага сар мешавад конкурси мо, конкурси нав сар мешавад. Вы можете на русском говорить? Да, я могу на русском говорить, но здесь в основном таджики, поэтому я на таджикском разговариваю, извините, пожалуйста. Моя табрик. Дар кадом канал конкурс мешавад? Ягон кас ба урусӣ нависе, илтимос. Ҳамида, мама блогер таджичка, дар таи конкурси видеоӣ нависанд. Окей, хай, ма дар ҳеҷ чиз дар кор нест, фақат иштирок кунам, бас. Блогеро одам нест. Подписчико, пагайна конкурсда ҳами анами чи хеле ҳами конкурс буд, шаш нафар да подписаться кардан дар корай ва дар таи видеои конкурсӣ комментария мондан дар корай. Призошам пага мегем тона: 3000-а, 2000-а, дута, баъд бо ҳазорӣ. Барои ҳамин, подписчико, вай кунен, фаъол бошен, подписаться кунен. Спонсорҳои пагаинада ҳаматона ирӯзаш да хаям бигем мешава, нағз боше, иштирок куне. Хай, яке мебуреда, ина гуфта намешава. Хо, ба гуфти акай Рамонаи, як мая бурид. Акун блогеро иштирок накунанд, блогеро хай, намедонам, и спонсорро чон решать мекунанда. Подписчико, конкурс як ҳафта мерава. Пага 14-ама, 14-ам, 21-ум бегаҳ шуда, ҳамихе соати 11 шумода чӣ мешава, маҳкам мешава конкурс. Дӯстон, даҳаи моҳи шарифи Рамазон ҳаматонда муборак бошад. Зури бадапа бефиреб мавзун фиреб кард. Ҳози 90% блогеранд. Ҳози ҳама блогер шуд. Шоира, ҳазор бор гуфтем, бо иштирок мекунем. Охи, кай мебурем? Аллоҳ меҳрубон, иқай дига сабр кун, ҷон. Ма ахир и карат подаркаи Сафияра бурд мекунам. Кто победил? Победили четыре аккаунта. Вот первое место. София Софи. Тысячи рублей. Еще второе место, какое-то имя ДДДДД, тысячи и две по 500. Третье место Муҳаммадҷон Акрамов и четвертое Майя Таджаке. Исмоилҷон, дар канали вай мешава, дар канали мо мешава. Комментария дар канали мо мемонед, дар спонсорро подписаться мекунед. То ҳамун 3000-ро тақсим кунед, 10 ҷо монен, 10 ҷо моне. 10 та ҳазор. 3000 сомонӣ не, 3000 рубла. Рублаё. Ба тоҷикӣ ҳисоб ки, 300 сомон. Раҳмат, шумо дам бора гӯша, бисёртара гуфтем. Хай, худо, мо ҳам мебинем. Саодат Исфара, хай, мешиносен? Хосиятбону Саодат ай Исфара, ҳай, Саодат намедонам, рости гап. Ака Рамонел кам баромад мекунад, чувак. Мо давози соат 20:47 мо мешида пай конкурси навтон. Орифлем конкурса мебинам, хурсанд мешавам. Илтимос, хай нагӯ, апа. Чида хай мегум? Подписчико, баъди ровно ним соат эфири чақчақ дар канали «Вкусные рецепты от Фатима» ҳама каса мешинем, гап мезанем. 10 та ҳазор рубли моне. Не, ташаххур, спонсори ки, апа, мегӯнӣ чӣ вале? Шаш, ҳашт, ду, чор, шаш, ҳашт, шаш кара ду чанда? 12 меша. 10 та ҳазорӣ, 10 та 100 рубли моне. Хай, пага ишавай мекунем. Короче, ровно ним соат пас канали «Вкусные рецепты от Фатима», аккаунти нави моа, дар эфир мекунем чақчақ. Оли мо хона мерем, дилия. Ним соат пас вохӯрӣ дар канали «Вкусные рецепты от Фатима». Ҳаматон да хайр, раҳмати калон. Муслим Даудов, раҳмат барои 2 евро. Ҳама хурсанд шудест, яки ма наканест. Муборак шавад. Подписчико, ҳама хурсанд шудест, яки наканест ма комнатара холӣ мекунам. Зан дора, даф шуда.